То вақте ки мушкилот пайдо нашавад, мо ба онҳо аҳамияти хос намедиҳем. 100% аз гаджетҳо ё ин ки компютерҳо гӯем айнак муҳофизат намекунад. Оё тибби ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар давлатҳои пешрафта оиди табобат кардани глаукома ва катаракта рақобатпазир ҳаст ё ки на? Бемориҳое ки онҳо бесимптом намекунанд, ки симптом надоранд ва ё вуҷуд доранд, бемор худаш намефаҳмад. Барои ҳамон барои тафтиш вай бояд равад, бинад ки дар чӣ ҳолат аст чашми ӯ. салом бинандагони азиз, нашри аввали подкасти дард ва дармон аз студияи RTG, ман барандаи он Юлдош Муҳаммадалӣ. Меҳмони имрӯзаи мо духтури чашм, ассистенти кафедраи офтальмологияи Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино, Алиева Нилуфар. Хушомадед ба подкасти мо. раҳмат барои таклифатон. чашмҳо яке аз аҷоибтарин узви инсон мебошад ва бисёр вақт то вақте ки мушкилот пайдо нашавад, мо ба онҳо аҳамияти хос намедиҳем. имрӯз мо дар бораи тарзи дурусту нигоҳубинии чашм, баъзе бемориҳои офтальмологӣ ва роҳҳои пешгирии онҳо суҳбат мекунем. кадом омилҳо ба бад шудани биноиш дар замони мо бештар таъсир мерасонанд? Экология, ғизо ва ҳаёти солим чӣ нақш мебозанд? Якчанд сабабҳои рушди патология вуҷуд доранд. Ин омилҳои ирсӣ, баъзан бемориҳои функсионалӣ ба монанди катаракта, глаукома, бемориҳои турпарда. Инчунин кор бо компютерҳо, гаджетҳо метавонад биноишро паст кунад. шумо дар ин ҷо гуфтед кор бо компютер ва гаджетҳои замонавӣ. Чӣ хеле ки мо медонем телефонҳо, гаджетҳо, камтарак маълумот медодед оиди механизми таъсири ҳамин гаджетҳои замонавӣ чӣ сабаб мешавад ки онҳо биноиши одамро паст мекунанд? хавфи асосӣ дар он аст, ки инсон муддати дароз ба ашёи наздик менигарад, компютер ё ин ки гаджетҳо. Барои ҳамин механизмаш дар он мебошад, ки вақте ки инсон дар масофаи наздик нигоҳ мекунад, ҳамон мушакҳо беҳаракат ё ин ки кашиши сахт мехӯранд. боиси паст шудани биноиш мегардад. натиҷаи як тадқиқоте ки олимони Донишгоҳи миллии Сеул ба анҷом доданд нишон медиҳад, ки ҳар соате ки мо дар назди экран сарф мекунем, эҳтимолияти пайдоиши миопия, яъне ки наздикбиниро то 21% зиёд мекунад ва ҳар як 4 соате ки мо пай дар пай дар зери гаджетҳо мегузорем, пайдоиши миопияро то 97% зиёд мекунад. шумо ин маълумотро чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва чӣ тавр мо метавонем зарари истифодаи дарозмуддати гаджетҳо ва компютерҳоро дар замони ҳозира паст намоем? дуруст қайд кардед. мутаассифона дар айни замон бисёре аз кӯдакон сар карда, мисол дар компютерҳо, телефонҳои мобилӣ бисёртар мешинанд. ин сабабҳои он мешавад, ки паст шудани биноиш, яъне чӣ хеле ки қайд кардед миопия, ин наздикбинӣ мешавад. ҳамин сабаб шуда метавонад, барое ки онҳо бештар дар наздик кор мекунанд, бештар вақте ки ва ё дар наздик истифода мебаранд гаджетҳоро. якумин ин чашм мушакҳош чӣ хеле ки қайд кардем кашиш мехӯранд. дуюмин ки вақте ки инсон нигоҳ мекунад ба гаджетҳо, вай кам миҷа мезанад, яъне ки шумораи миҷазанӣ кам мешавад. яке аз сабабҳо шуда хасташавии чашм, сурхшавии чашм мегардад. чӣ тавр мо метавонем ҳамин зарари гаджетҳои замонавиро паст кунем? махсус ҳастанд айнакҳои муҳофизатӣ, ба забони англисӣ блокат мегӯянд. айнакҳои муҳофизатӣ онҳо танҳо ҳамон нури кабудро муҳофизат мекунанд ва шиддатнокии чашм, яъне напряжение дар чашм вай меистад. барои ҳамон 100% аз гаджетҳо ё ин ки компютерҳо гӯем айнак муҳофизат намекунад, ки мисол чашм хаста нашавад. дар ин ҷо мо метавонем фақат бо як тартиби муайян, вақти муайян, яъне бояд истифода барем. мисол хонандаҳо бисёриҳо аз телефонҳо, китобҳои электронӣ истифода мебаранд, мехонанд. мо ба онҳо маслиҳат медиҳем, ки китобро бисёртар ва ё ин ки телефонею планшетҳои калоне, ки ҳамон информация ки дар он ҷо ҳаст калонтар фонда шавад. растании кактус ҳамон назди гаджетҳои худ мемонанд, назди компютерҳо мемонанд. оё ҳамон ягон муҳофизатӣ дорад ё ки надорад? рости гап, кактус ин чӣ тавре ки мегӯянд миф, то што ягон муҳофизатӣ хусусият надорад. бештар ман тавсия медиҳам, ки қатрадоруи ашки сунъӣ
ин бештару хубтар аст. Хеле ки қайд кардем миҷамо кам мезанем, чашми мо хушк мешавад, аммо қатрадоруро мо гирифта ашки суниро мечаконем, то ки чашми худро намно кунем. Ин хубтар аст. аввалин нишонаҳои глаукома ва катаракта кадомҳоянд ва асари вақт ошкор кардани онҳо то чӣ андоза муҳим аст? беморон бисёртар шикоят мекунанд ба паст шудани биноиши чашм. Аввалин шикоятҳои онҳо мебошад. Баъд дуюм, катаракта аз глаукома фарқият дорад. Глаукома мешавад мисол глаукомаи кунҷкушода ҳаст, кунҷкпӯшидааст ва омехта. Дар глаукомаи кунҷкпӯшида дар беморон чунин аломатҳо мушоҳида карда мешавад. Сурхии чашм, дард, баъзан беморон вақте ки фишори дохилии чашми онҳо баланд мешавад, давраи шадидаш агар гап занем кунҷпӯшида. Дар ин вақт бемор сурхии чашм, дард, ҳатто метавонад қайкунӣ шавад. Дард метавонад ирадиатсия тиҳад ба тарафи дил, ба тарафи эпигастри, яъне тарафи меъда. Дар ин ҳолат бемор тезтар муроҷиат мекунад. Ҳаст глаукомаи кунҷкушода. Дар ин ҳолат бемор ҳис намекунад ягон чиза, танҳо паст шудани биноиш, яъне вай бемор ҳисоб мекунад ки мумкин ки айнакҳои ман мувофиқ нестанд. Тез ба назди духтур меравад, айнак иваз мекунад. Дар ин ҳолат бемор худаш тасаввур намекунад ки дар вай глаукома рафта истодааст, яъне фишори чашми вай баланд шуда истодааст. Ин бисёрам хатар аст, барое ки вақте ки дар глаукома агар биноиш гум шавад, ин биноиши барнагарданда аст. Дар бораи катаракта гӯем, ин катаракта илтиҳоб нест, танҳо ҳамон линзаи чашм тирагун мешавад, яъне булураки чашм тирагун мешавад. Дар ин ҳолат катаракта низ метавонад ба оризатият, яъне оризаи катаракта метавонад глаукома шавад. Катаракта агар аввалин дараҷа бошад, вай бисёртар тирагии чашм метиҳад, ба монанди мегӯянд мушки перед глазами вай пашачаҳо пеши чашм, анамхелин аломатҳо дорад. Бемор оҳиста оҳиста ба нобиноӣ мерасад. Не ки ин хатари сахт надорад, чунки мо метавонем линзаи булураки чашмро иваз кунем ва дар ҷои он линзаи сунъӣ гузорем. Дар бораи бемории глаукома ва катаракта мо камтарак маълумот гирифтем. Саволи дигари мо усулҳои муосири табобати ҳамин бемориҳо, яъне ки глаукома ва катаракта, чӣ гуна усулҳо дар давлатҳои пешрафта истифода бурда мешавад ва чӣ гуна усулҳо дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон? Оё тибби ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар давлатҳои пешрафта оиди табобат кардани глаукома ва катаракта рақобатпазир ҳаст ё ки на? Чӣ усуле ки дар давлатҳои пешрафта истифода мебаранд, мо низ ҳамон усулҳоро дар ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мебарем. Глаукома, ин ҳардуи онҳо ҷарроҳӣ бояд шаванд. Глаукомаи якуми дараҷа бошад, ба воситаи қатрадоруҳо агар компенсатсияи ҳамон фишори дохилии чашм нашавад, мо ҳатман бояд ҷарроҳӣ кунем. Чунки бе ҷарроҳӣ фишори дохилии чашм баланд мешавад, ҳамин аломатҳо пайдо мешавад ва нобиноӣ чихеле ки қайд кардем мешавад дар инсон. Ҳарчи зудтар бояд инро ҷарроҳӣ кунем. Катаракта инчунин ҷарроҳӣ мешавад ба ҷои булураки тирашуда, линзаи сунъӣ чихеле ки қайд кардем гузошта мешавад. Яъне табобати глаукома агар аз қатрадоруҳо, ба воситаи қатрадоруҳо фишори дохилии чашмро паст карда нашавад, яъне компенсатсия нашавад, мо ҳатман бояд ба усули ҷарроҳӣ баргардем, яъне ҷарроҳӣ карда шавад, то ин ки биноишро инсон аз даст надиҳад. Катаракта ҷарроҳӣ мешавад, яъне ягон намуди қатрадору булураки тирашудаи моро вай баргардонда наметавонад. оё мумкин аст ки агар мо саломатии худро назорат кунем ва дигар усулҳо аз қабили ислоҳи лазерӣ, яъне ки меган лазерная коррекция ё ортокератология, меган ки линзаҳои шабона ё ки начнии линзи истифода барем ва аз истифодабарии айнакҳои чашм пурра дасткашӣ кунем? Бале, ҳаст. Борои ҷарроҳӣ, агар шумо хоҳед пурра дасткашӣ кунед, борои ҷарроҳӣ мешавад лазерная коррекция зрения мегӯянд, фемтолейсик, ба монанди смайл, ФРК намудҳои ҷарроҳӣ дорем. Дар бораи ортокератология, ин начни линзи мегӯянд муваққатан даст кашида мешавад аз айнак. Чӣ тавр? Ки шаб бемор ҳамон линзаи ортокератологическия мемонад, вай таъсир мекунад ба қарнияи чашм, камтар онро барҷаста мекунад ва рӯзона бемор бе айнак
гашта метавонад. Танҳо як рӯз мутаассифона бо бармегардад ба ҳамон айнакҳои худ, ё ин ки боз ҳам шаб ҳамон аз линзаҳои шабонаи худ истифода мебарад. кадом витаминҳо ва хӯрокиҳо барои саломатии чашм бештар фоидаоваранд ва чӣ тавр мо метавонем интихоби дурусти тавозуни парҳезии худро барои нигоҳ доштани биниш хуб кунем? Витамин А вақтша мегуфтанд ки сабзида бисёре, но это миф. Ҷугорида бисёртар говорят. Там шпинат, брокколи, ана ино бисёртар витаминҳои А доранд. Дар наздикбинӣ бошад агар бисёртар препаратҳои калтсий мегӯям истифода баред. Барои чӣ? Барои ки дар вақти наздикбинӣ агар меҳварӣ бошад, чашм калон мешавад, чтобы стенкаҳои ҳамун чашма бақувват кардан, яъне пардоҳоша бақувват кардан, аз калтсий истифода бояд баранд, препаратҳои калтсий. Баъд ҳаст комплекс витаминҳое ки ҳама намуди витаминҳоро доранд, аз онҳо низ истифода мебарем. Инчунин истифодаи маҳсулотҳои баҳрӣ, яъне моҳӣ ақаллан дар як ҳафта як бор истеъмол кунанд хубтар мешавад. дар бораи зеҳни сунъӣ, яъне ки меган искусвини интеллект, дар офталмологияи муосир зеҳни сунъӣ чӣ гуна истифода бурда мешавад ва кадом пешравиҳо дар ин самт метавонанд дар ояндаи наздик ташхис ва табобати бемории чашмро беҳтар кунанд? Искусственный интеллект, яъне зеҳни сунъӣ дар офтальмология ҷойи худро дорад. Яъне бисёри довталабон метавонанд аз он истифода баранд, бемориҳои далтонизм мегӯянд, аз онҳо аз телефонҳои худ ва ё метавонанд худро бисанҷанд, то ки донанд ки вайроншавии рангҳизкунӣ доранд ё ин ки надоранд. Боз махсус платформаҳое ҳаст ки мисол ба воситаи намун чӣ хеле ки қайд кардем гаджетҳо, беморон метавонанд худро санҷанд. саволи дигари оиди бемории диабети қанд. Оё офтальмологияи муосир метавонад ба беморони гирифтори диабети қанд барои нигоҳ доштани биноияшон кӯмак расонад? бемороне ки гирифтори диабети қанд ҳастанд, дар онҳо яъне қари чашми онҳо тағйиротҳои махсус дида мешавад ки ин боиси паст шудани биноиш мешавад. Агар ҳамун тағйиротҳо ба вуҷуд оянд, чӣ қадар тезтар беморон муроҷиат кунанд, ҳамон қадар хубтар мешавад. Агар ки беморон муроҷиат накунанд ба офтальмология, яъне ҳамун тағйиротҳое ки дар қари чашм мешаванд, онҳо боиси нест шудани биноиш мегарданд. Чунки дар қари чашм ҷо варамиҳо дида мешавад, баъд варамӣ метавонад ориза диҳад, варамиҳо дар ҳамун маркази чашм дида мешавад. Ва беморон инчунин метавонанд пешгирӣ кунанд. Бемороне ки диабети қанд доранд, онҳо бояд ҳатман қанди худро чен кунанд, яъне ки бохабар бошанд ки қандашон баланд нашавад, баъд фишори хуни худро ҳатман бинанд ва ба офтальмолог ҳар 3 моҳ пас 6 моҳ пас як бор ба консултатсия биёянд. Оиди саратони чашм, яъне ки меган ретинобластома, хоб чӣ гуна мо метавонем ин бемориро пайгирӣ кунем дар марҳилаҳои аввал? Ин беморӣ ирсӣ мебошад. Дар кӯдак вақте ки таваллуд мешавад, дар он баъзан симптомҳое ҳаст ки аён ҳастанд, яъне лекакария мегӯянд, гавҳараки сафед. вақте ки шумо дар кӯдак гавҳараки сафед мебинед, гавҳарак ҳаст, хокистаранг мешавад, бо сафед мешавад. Бисёриҳо онҳоро вай шубҳа мекунанд ки мумкин ин катарактаи модарзодӣ бошад, аҳамияти ҷиддӣ наметиҳанд, вале ин метавонад анамон омос бошад, омосе ки ба зиндагии навзод хатари сахт расонад. бо воситаи кадом усулҳои соддатарин ҳамин волидайни кӯдак метавонад ин бемориро мушоҳида кунад? Волидайн метавонанд ба ҳамун телефонҳои мобили худ ва ё метавонанд акс гиранд бо вспышка. Вақте ки ҳамун қари чашм агар омос набошад, дар он ҷо сурхӣ пайдо мешавад. Агар мисол ретинобластома бошад ва онҷо ҳамун гавҳараки чашм сафед аён мешавад, онҳо зудтар бояд ба офтальмолог муроҷиат кунанд, то ки бартараф кунанд. Яъне ки санҷиши оддитарин ин акс гирифтани волидайн кӯдакони шуна баъд офтальмолог дар онҷо уже узии чашм мегузаронем, бескан, аскан, ҳаҷмаша дида мешавад ки то кадом дараҷаро ҳаст ё ин ки нест. Оиди линзаҳои ороишӣ, яъне ки меган цветнии линзы, айни ҳол хеле бигем популяр нашудагӣ аст ҳамин мавзӯъ. Оё ҳамин линзаҳои ороишӣ ягон хатар вуҷуд мекунанд барои биноиши чашм ва чӣ гуна ба саломатии чашми инсон таъсир мерасонанд? Линзаҳои ороишӣ
аз сабаби ранг доштани худ ва ё нафаскашии қарнияро мебанданд. Яъне қарния наметавонад нафас кашад, дар қарния баъд рагҳои нав пайдо мешавад, то ин ки ғизо ба қарния расад. Аз ин сабаб ин зарари худро дорад. Албатта барои ороишӣ бошад, мумкин дар муддати 1-2 соат на он қадар хатари зиёде расонад. Барои ҳамон мумкин аст 1-2 соат, на зиёда аз 1-2 соат истифода баранд. Бештар истифода набаранд хубтар. чӣ хеле ки мо гуфтем, шароити муҳити зист ҳам барои чашм хатар дорад. Албатта ки масалан дар шароити ҷумҳурии Тоҷикистон баъзан вақт тӯфонҳои чанг мешавад. чӣ гуна чораҳоро андешидан лозим аст барои эмин кардани чашмони худ дар ҳамин ҳолат? Барои тӯфонҳои чанг дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз мо бисёртар ба беморон тавсия медиҳем, ки онҳо махсус қатрадорро истифода баранд, то ки вақте ки тӯфон мешавад, чанг мешавад, чашм яъне оби чашм хушк мешавад, чашм хушк мешавад, намнокии чашм кам мешавад ва мо бояд мо тавсия медиҳем ба беморон, ки онҳо аз қатрадоруҳои ба мисли ашки сунъӣ, там бо дар составашон гиалуронка доштагиам бошад, бо хубтар мешавад, яъне бисёртар ашки сунъӣ истифода мебаранд, то ин ки чашми онҳо намнок бошад. ҳаст минтақаҳое ки дар он ҷо бисёрам тӯфони чанг ҳаст ва инчунин офтоб яъне нурҳои ультрабонавш низ барои ҳифз кардан ҳатман айнак пӯшидан лозим аст. Айнакҳои зидди офтобӣ. айнакҳои офтобиро чӣ гуна бояд интихоб кард? Яъне ки ҳамин бинандагони мо ҳангоми харидорӣ кардан ба чӣ бояд аҳамият диҳанд? Ҳангоми харидорӣ кардан албатта ба айнакҳо бояд аҳамияти калон диҳанд, чунки айнакҳо ҳар гуна мешаванд. Айнакҳое ҳастанд, ки нурҳои ультрабонавшро муҳофизат намекунанд, яъне фақат краска доранд халос. Яъне дар ин ҷо бояд механизме бошад, ки UV 400 мегӯянд. Дар ҳамон маркери айнак навишта шудааст, ки UV 400 яъне ультрафиолет 400 вай муҳофизат мекунад дар чашм. Ва инчунин полароид мегӯянд, онҳо низ нағз ҳастанд, ки яъне ҳамин аз нурҳо муҳофизат мекунанд, яъне защита ҳаст. Кадом машқҳои чашм воқеан метавонад барои беҳтар кардани биноиш ва рафъи хастагии мушакҳои чашм кӯмак расонад? оё ягон машқҳои махсусе вуҷуд дорад, ки шумо барои беморони худ тавсия медиҳед? ҳангоми иҷрои машқҳои шадид мушакҳои чашм бо пурра кор мекунанд, яъне ба оксиген ва ғизо таъмин мешавад бофтаҳои чашм. Дар ин маврид албатта ман ба беморони худ тавсия медиҳам, ки яъне машқи чашм кардан лозим аст. махсус машқҳо ҳаст барои чашм, ки ман ба беморони худ тавсия медиҳам. Тирезаи хонаи худ нуқта мегузоранд ба маркер, нуқтаи сиёҳ. И поочередно аввал чашми рост қати нуқтаро нигоҳ мекунанд, баъд дуриро нигоҳ мекунанд, яъне нуқта дурӣ. Ин вазифаи аккомодатсияи чашмро хубтар мекунад. Ва ё дур наздик, инчунин онҳо машқи ҳамон мушакҳои аккомодатсиониро мекунанд, нигоҳ мекунанд. Аввал як чашм, баъд чашми дигар. Дуюм ин машқҳо, ки чашмони худро мепӯшанд ба боло ба поён ва ҳаракатҳои доирашаклам иҷро кунанд, хубтару бештар. Ин мушакҳои дар ин ҷо мушакҳои ҳаракаткунандаи чашм машқ меёбанд. давоми сол чанд маротиба бояд ба духтури офтальмолог муроҷиат кунад? агар бемор шикоят надошта бошад ба паст шудани биноиш, ба дарди чашм, ба ягон хориш, ягон аломатҳо надошта бошад, ҳар як духтур, на танҳо офтальмологро, ҳар як духтурро инсон бояд ақаллан дар як сол ками кам 1 маротиба ва 2 бор ҳатман бояд аз назар гузаронад барои саломатии худ. Барои чӣ хеле ки мо қайд кардем пештар, буданд бемориҳое ки онҳо бесимптом намегӯянд, ки симптом надоранд ва ё вуҷуд доранд, бемор худаш намефаҳмад. Барои ҳамон барои тафтиш вай бояд равад, бинад, ки дар чӣ ҳолат аст чашми ӯ. мавзӯи чашм хеле мавзӯи васеъ ва ҷолиб аст. мо метавонем соатҳо оиди ин мавзӯъ суханронӣ кунем, вале афсус ки вақти имрӯзамо ба поён мерасад. валимаи азиз, марҳамат, агар ягон гуфтанӣ дошта бошед. Ташаккур барои даъвататон. Аз суҳбати имрӯза хело ҳам шодам.
умедворам ки подкасти имрӯза барои бинандагони мо хеле муфид ва ҷолиб буд. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.